конференсия бо суханронии сардори раёсати корбозанон ва оилаи вилоят оғоз гардида номбурда дар мавзӯи нақши зан дар даврони истиқлолият маъруза намуд. гуфта шуд ки тибқи маълумоти омории аҳолии вилоят 2 миллиону 76 ҳазор нафар буда, аз ин шумора 1 миллиону 370 ҳазору 400 нафар занону духтарон мебошанд ки 23.1% ташкил медиҳад. шумораи умумии аҳолии қобилияти меҳнат 1 миллиону 703 ҳазору 500 нафарро ташкил намуда, аз ин шумора 839 ҳазору 800 нафарашонро занон ташкил медиҳанд. шумораи занони қобили таваллуд бошад 751 ҳазор нафарро дар бар мегирад. аз шумораи 196 ҳазору 551 нафар занҳои коргар 19 ҳазору 298 нафарашон дар вазифаҳои роҳбарӣ кунанда кору фаъолият доранд ки нисбат ба ҳамин давраи ҳисоботии соли гузашта 9572 нафар зиёд мебошад. ҳамчунин дар конференсия сардори раёсати хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғули аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дар мавзӯи татбиқи сиёсати давлатӣ вобаста ба муҳоҷират дар даврони соҳибистиқлолӣ низ маъруза намуда афзуд ки вазорати мо дуюмин вазорат аст ки роҳбариашро зан бар ӯҳда дорад. таи 10 сол аст ки раёсати мо фаъолияташро ба роҳ монда барои бо шуғл таъмин намудани занон тадбирҳои саривақтӣ меандешад. дар самти кор дар хориҷи кишвар бошад бо занони муҳоҷир робитаи қавӣ дошта баҳри бо ҷои кор таъмин намудани бо унвон тадбирҳои саривақтӣ андешида мешавад. дар ҷойҳо барои ҳалли мушкилоти онҳо ҳамзамон бо маркази тоҷикон дар федератсияи Россия низ чораҳои саривақтӣ андешида ҳамеша барои пешрафти рӯзгори онҳо мусоидат менамоем, гуфт номбурда. зимнан сарвари маркази солимии репродуктивии вилоят дар мавзӯи солимии зан дар даврони истиқлолият суханронӣ кард. қайд кард ки дар ин давра дар вилоят барои солимии модару кӯдак аз ҷониби мақомоти иҷрои ҳукми давлати вилоят як қатор чораҳои саривақтӣ андешида шуд. дар маҳалҳо бо занон бобати солимии онҳо мулоқоту вохӯриҳо доир гардида маслиҳатҳои саривақтии тиббӣ дода шуд. натиҷаи вохӯриҳо боиси маърифатнокии тиббии занон дар маҳалҳо гардид. зимнан иштирокдорон аз баргузории конференсия табодили назар намуда зикр карданд ки он дар ҳақиқат саривақтӣ мебошад. дар даврони 30 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, ибтикороти созандаи занону духтарон доимо дастгирӣ меёбад. пешвои муаззами миллат дар баромадҳои худ нисбати занон чунин таъкид менамоянд ки занону модарони мо ҳанӯз аз оғози даврони истиқлолияти давлатӣ ба хотири ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои худ ва ба ин васила эътидод овардани вазъи кишвар азму талош карда дар роҳи расидан ба сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ саҳми арзанда доранд. дар рафти конференсия директори ташкилоти ҷамъияти насл дар мавзӯи зи истиқлол сарфарозием низ маърузии пурмуҳтаво намуд. гуфта шуд ки дар аксари шаҳру навоҳии вилоят дар мулоқот бо занон ва гузарондани чорабиниҳо масъалаи амалӣ намудани сиёсати гендерии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардид ва барои пешгирии ҳама гуна зӯроварӣ дар оила низ корҳои зиёд ба анҷом расонида шуданд. иштирок дар конференсияи имрӯза ки дар унвони занон дар роҳи истиқлолият пешбарӣ шуда буд, аз тарафи кумитаи кор бо занон мо ташкилотҳои ҷамъиятӣ низ иштирок кардем ва саҳми худро дар ин ҷода дастовардҳои худро барои кор овардем ки мо ташкилотҳо дар баланд бардоштани касбияти занон, рушди соҳибкории онҳо бисёр фаъолиятҳои назаррас дорем ва дар омӯзиш ҷавонону кӯдакон низ саҳми худро мегузорем ва мехоҳем ки ҷавонони ҳозира дар ҷанбаи байналмилалӣ худро муаррифӣ карда тавонанд ва аз дастовардҳои истиқлолияти Тоҷикистон ба дигарон фаҳмонда тавонанд ва аз ин бисёр имкониятҳо истифода баранд ки онҳо имрӯз метавонанд дар ҷумҳуриҳои дигар дур аз марзи кишвар таҳсил кунанд ва бисёр умед аз он дорем ки онҳо донишу малакаи худро сайқал дода омада ба Тоҷикистони худ хизмат мекунанд ва барои пойдории истиқлолият саҳми худро мегузоранд. дар ҷараёни конференсия як қатор занони фаъол, мудирони бахшҳо бо сипосномаи раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷрои ҳукми давлати вилоят қадрдонӣ гардиданд. дар ин конференс оиди дастовардҳои тӯли 30 соли истиқлолият, маърузаҳои пурмуҳтаво аз тарафи баромадкунандагон карда шуд ки мо як ҷаҳон маънӣ бардоштем ва мин баъд дар фаъолияти ҳамарӯза сармашқи кори худ менамоем. мин баъд низ чун вориси арзандаи пешвои миллат, тарғибгари сиёсати хиратмандона, дурбинона,
عاقلانه و عادلانه پیشوای ملت بوده به وطن محبوبمان صادقانه و صافدلانه خدمت می‌نماییم. конференсияи вилоятӣ дар мавзӯи занон дар роҳи истиқлолият бо музокира ва саволу ҷавоби иштирокдорон ба кори худ анҷом бахшид.